давлати демократия аст. Хай кадом шаҳрванде ки чӣ хеле мехоҳад бояд сару либоси худро пӯшад, вале хуб мешавад ки бештар дар рӯзҳои идона онҳо либосҳои миллиро ба бар намоянд. ба фикри ман ягон элементи миллӣ бояд бошад да. Тоқишме, нумолакашме, ягон пӯшокаш, ягон аломати ҳам миллӣ дошта бошад. Но мне кажется, в основном нужно корректировать рубашки. Чтобы, да, рубашки были немножко, чтобы восток. ба назари ман аввалан куртаҳои мардонро бояд тағйир дод. Куртаҳо бояд каме шарқӣ бошанд, бояд ягон рамзи миллӣ дошта бошанд. Масалан, дар Украина бубинед, дар куртаҳо гулдузиҳои миллӣ ҳаст ва дар худи мо ҳам дар Кӯлобу дар Бадахшон чӣ қадар гулдузиҳои зебои хоси ин минтақаҳо аст. Бояд ҳаминро дар либосҳои мардон ҳам фикр карда ворид кард. Оҳиста оҳиста бояд либосҳои мардонро зебову миллӣ созем. Переходите уже, все-таки у нас свои национальные традиции должны быть. Мард наметавонад ҳамаи мард як хоҳиш надорад ки масалан як тоаш мехоҳад ки либоси миллӣ ба бар кунад, як то дигар ин хоҳишро надорад ки албатта ин вай хуб мешавад ки масалан ҳар он кас ба таври табъи худ масалан либос интихоб кунаду ба бар кунад. Дар ҷумҳурии худ хубтар мешавад. Хай агар ягон чорабинӣ фарҳангӣ шавад, ягон намоишҳо шавад дар ҷумҳурӣ, дар он ҳолат метавонанд мардҳо ҳам дар қатори занҳо либосҳои миллӣ ба бар кунанд. вақте ки либоси зан бояд миллӣ боша, ин ҳатмӣ боша, бояд мардам ҳатман либоси миллӣ бипӯшад. шумо медонед ки либоси миллии мо ҳамун тоқӣ, ҷома ки дар рӯзи тӯи арӯсӣ мепӯшанд, мисол мо медонем ки дар рӯзҳои хурсандӣ ё ки дар рӯзи идҳо ба бар мекунанд, хеле зебо ҳаст. лекин ба фикри ман барои ворид шудан ба дунёи пуртамаддуни дунявӣ ба фикри ман ки шарт нест, зарур нест. ҳозир дар Аврупо дарёй ҳастанд ки шимҳои дарида ва нимӯриён мепӯшанд, бояд чунин набошад, бояд тоҷикона ва хуб либоси ҳамин мардонаи тоҷикона бошад. Бачаҳоям мисол бачаҳои ёш хай костюм брюк мепӯшанду ягон блузкашонда ягон гуле, ягон вышивкая, ягон чизи кори дастӣ миллӣ бошад. одам бояд худаш интихоб кунад ки чӣ пӯшад ва оё либосаш мувофиқ аст ё на. либоси миллиро на ҳамеша мешавад ба бар кард. Масалан ба коргоҳ ё ягон ҷаласа намешавад бо либоси миллӣ рафт. баъдан одам бояд ақаллан дар ҳамин масъала озоду мустақил бошад. ман масалан зидди либоси ягонаи миллӣ ҳастам.